ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯза навора сар кардам аз духтарҷони ширинам. мо як ҷо прогулка рафтем. баъди прогулка ма омадам фатири қават пухтумо вай кадам шакаро ба фатири қават. ба шумо тамошои хуб хоҳонам. умедворам ки видео имрӯза ба шумо маъқул мешавад. раҳмат барои комментариҳои хуби навистагитон, раҳмат барои дастгириҳотон, барои лайкҳотон, барои тамошобинитон. ба аз ҳамаи шумо миннатдорам. инҷа хамира ма гирифтам. хамири аби чиниякай, об, намак, орд тамом. баам хе камтарак мондам 20 минут истода. баъди 20 минут анам хе тинак кадамша. инҷа духтарҷони ма ёрдам дод. анами хамирам духтарчаи ма тинак кадак. баъд рӯхони яхи говак ов кадама хеда болош молидам. баъд ҷазакошам хе ба қошуқ вай кадам зер кадам ам хешидда. баъд анам хе гирифтам ам хе қафо ба қафои ҳамдигариш монда тов додам. хеш мухтон медонем ки фатири қават чӣ хел тайёр мешавад. баъди вай чи фатирам пухт хай салат тайёр кардам. вай баъди салат чира шакаро вақча тайёр кардам. умедворам ки видеоро то охирша тамошо мекунед. ба шумо тамошои хуб хоҳонам. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد ина қурутои морам тайёр шид. ба шумо истиёи хуб хоҳонам. агар ки шумо ҳам ягончи хурдаиста бошен, инак ҳозир мехоҳам ки дар бораи фаберлик камтар да шумо маълумот диҳам. видеоро нагзаронен, бо диққат гӯш кунед. чизои дар корира ма да шумо мегӯм ино маҳсулотҳои фаберлик ҳастанд ва ҳаминоро шумо агар аз дасти дигар кас харидорӣ намоед ба нархи қимат мегирен. барое ки ҳар як одаме ки дар фаберлик кор мекунад чиза ба нархи арзон ки бигира, ҳатман дар болош ягон сумонда мефурӯшад. инак ман мехоҳам ки шуморо даъват кунам ба кор дар компанияи фаберлик, ки шумо кор кунед, соҳиби маблағ шавед, соҳиби тӯҳфаҳо шавед. компанияи фаберлик ҳар моҳ тӯҳфа метиҳад барои одамои барои коргарош. тӯҳфаҳош арзонак нестанд. тӯҳфаҳои бисёрам хуб метиҳад. ва якта апаҷон ҳастанд, апаҷони шаҳодат. дар шумо кора хуб хушрӯ карда ёд метиҳанд. ман азбаски худам серкорам, вақтам надорам. ин апаҷони ман уже муваффақ ҳастанд дар фаберлик. кора дар шумо хушрӯ карда ёд метиҳанд. ман номерои ватсапшон ҳоз дар рӯи экран мемонам. умедворам ки шумо ба ин апаҷон дар ватсапш менависен, кор мекунен. шумо бе ҳамин фаберликам ки ҳар моҳ дар хонатон ҳамин чизои дар коритона мехарен. агар ҳаминоро аз фаберлик харидорӣ кунед ба нархи бисёр ҳам арзон харидорӣ мекунен, то пеши хонатон оварда мерасонанд. мисол дигар шарт нест ки шумо сартона вайрон карда магазин ба магазин бигарден. ҳамаш дар телефонтон туғрӣ мешавад. вақте ки регистратсия шиден аз телефонтон тамошо мекунед. фаберлик на танҳо шампун собун дора, балки хӯрока ҳам дора, либоса ҳам дора. чизе ки умуман дар зиндагӣ дар рӯзгор дар кора фаберлик ҳамаша дора. вақте ки шумо фаберлик харидорӣ мекунед, бо болои хариди кардагитон тӯҳфа мегиред. ина номерои апаи шаҳодат кора хушрӯ карда дар шумо нишон метиҳанд, ёд метиҳанд. ҳамаш бе пул, бе ягон муаққид аст. ҳама кора дар шумо ёд метиҳанд.
ما نگفته نموند که شما آیلیک هم میگیرین فبرلیک. حتما نویسین در پیشنهادات. رحمت کلام که تا آخر ویدیو ما رو تماشا کردین، دستگیری کردین.